солҳои охир дар қатори дигар минтақаҳои кишвар дар ноҳияи Зафаробод низ футбол рушду ривоҷ ёфта истодааст. соли ҷорӣ дастаи равшани ин ноҳия дар лигаи дуюм маҳорасанҷӣ мекунад. айни замон дар ноҳияи Зафаробод 4 гурӯҳи кӯдакону наврасон ва 2 гурӯҳ бонуҳо машқу тамрин мекунанд. ҳамчунин мураббиёни футбол ва беш аз 150 нафар кӯдакону наврасони футболдӯст ин намуди варзишро ройгон меомӯзонанд. дастаҳои футболи кӯдакону наврасони ноҳияи Зафаробод дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявию вилоятӣ фаъолона иштирок менамоянд. бо мақсади мустаҳкам намудани алоқаи дӯстӣ ва баланд бардоштани малакави маҳорати футболбозони наврас бо ташаббуси муассисаи давлатии мактаби варзишии ин ноҳия дар майдони варзишии Паншер мусобиқаи кушоди ноҳиявӣ оид ба футбол баргузор шуд. дар ин чорабинии варзишӣ 6 даста наврасони аз 11 то 13 сола аз ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи Зафаробод ва 2 даста футболбозони наврас аз ҷумҳурии ҳамсояи Ӯзбекистон иштироку маҳорасанҷӣ карданд. дастаҳои ховаси ҷумҳурии Ӯзбекистон, мактаби варзишӣ ва логини ноҳияи Зафаробод дар мусобиқа маҳорати баланд нишон дода соҳиби мақомҳои фахрӣ шуданд. ҳамчунин дар ноҳияи Зафаробод айни замон марҳилаи аввали мусобиқаи футбол бо иштироки 8 даста байни футболбозони то 18 сола идома дорад. аз байни ин дастаҳо мураббиён беҳтаринро муайян намуда ба мусобиқаҳои вилоятию ҷумҳуриявӣ сафар бармекунанд.